ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Имрӯз чӣ хеле ки гуфтам, феберликда кор мекунам. Имрӯз закази феберлик ма овардам. Баҳри шумо хостам ки навор кунам. Ана мехоҳад дӯстони азиз, и барои ҳамаи чӣ да. Инҷа пеш мекунам. Вақтон скриншот карда бухоне ки барои чӣ будааст. Скидка буд, сета гирифтам. Хай кадомеда дар кор боша. Марҳамат мефурӯшам. Сета гирифтам. Баъдан шампунь ёам барои фурӯхтана. Шампуни мардона. Ана мехоҳад дӯстони азиз. Имрӯза закази мо дезодорантҳои мардона. Дезодорантҳош парфюмерния. Шампуни мардакӣ 14 будааст. И дезодоранти мардона. Ана ки дезодорантҳои занона. Дезодорантҳои занонаша таъриф мекунанд. Мегӯянд ки хушрӯвай. Иҷа шарикови дезодорант. Иш бо фруктовый дезодорант. Иш бо дига намудаш. Якта краскаи мои сар заказ шуда. И заказа. Ина хеле заказ кардан касоне ки будонанд. Зубная паста. Зубная пастаоша бинед чӣ хеле лечебные травы. ин гел для душ барои хидмат заказ кардам. Иам духи васмои элемент спорт заказа. Ба зубной паста 5 будааст. Не 6 будааст. Якта туш заказа, лекин тушаш аҷоиботи олам. Ира барои хидмат заказ кардам. Барои мӯи сарма. Наметавонам ай ҳисоби ови ҳамиҷаҳа чия ки мӯи сарам безеб шудааст. И собуно заказам. Ана вақт дӯстони азиз, и закази мо. Баъд иҷа хостам ки бо ирам нишончӣ мешунода. Кроссовки. И кроссовки заказ шудагия. Дӯстони азиз,
кроссовкиш аҷоиб буд. Молоимак, сабгак барои озида. Ҳамин вақти ози пӯшиданаше. Дӯстони азиз, ин кроссовки дутта заказ кардагӣ будам. Якта барои шавҳарма, якта и закасай. Ини шавҳарам свети хакӣ буд. Пӯшид берун бурафт. успет накардам навор карданша. Иёша баҳри шумо навор кардам, лекин хай хушрӯ. Ана дӯстони азиз, иҷа чекша нишон метим. Ина чӣ хеле ки шумо хутон дидесте. Закази ман по каталогу 5714 рубл шидааст. 1122 рубл скидка, 4602 рубл бигем амиқа чиза ман харидам. Амиқа сум споридам да. Анам хел дӯстони азиз, касоне ки хоҳишманданд, марҳамат. Дар зери навор рақамҳои телефон ман мемонам. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Ҳамаи нозукиҳои мисол кора шумо да мефаҳмонем. Иншааллоҳ ки ай мисол кори кардагитон пушаймон намеше. Ҳамин агар як бор роҳи кора ёд гирифте, иншааллоҳ ки дар кортон пешравӣ мешавад. Мисол и фирмаи Фаберлик ягон дурӯғ нестай, ягон фаҳм нестай. Иҷа чӣ кор кардан дар кора? Барои мисол ҳар як одам хонаашда собун мехара, зубная паста мехара. Мисол ина хеле средстваҳо мехара барои ванна, туалет, плита, посудашӯвӣ, ҳамаи ҳамёра мехарӣ. Худ мисол рексонаи женский боша, худ мужской боша, худ шампуни женский, худ мужской. Мисол духишам боша, ҳамо хеле дига. Ҳамаи ҳамёра мехарӣ. Ай магазин. Иҷа мисол личный магазини хутон да, личный магазини хутон, айдрони телефон, мисол медрое, заказ мекуне, чи баъд уҷа мисол шумода бал мешава. Ҳар як бали шумо мисол ай балотун бо мисол ойлик мегзара шумода. Дар таги дастон одам мисол регистратсия мекунед, одам регистратсия мекунед. Мисол ҳамон одаме ки шумо регистратсия мекунед, хоҳи апатон, хоҳи хоҳартон, хоҳи ҳамсоятон, фарқ надорад кадоме боша, ҳаморам мисол 10-20-30 ҳазор да харид намекунед. Ҳамон чизе ки хонаашда дар корай, чӣ хеле ки мисол мо харидем, шумо ҳам ҳамон хел чизе ки хонада дар корай, ҳамон чизора мехара. Мисол ҳамон одаме ки регистратсия карде. Бо мисол одаме ки шумо регистратсия карде, ӯ ҳам шунос дора ку. Мисол бо ӯ шуноси худша мега. Ина ҳама хеле личный магазини хутон дар дуруни хона, айдрони телефон, ҳамаи чизои ҳамёра мисол выбр мекунед. мобайни як рӯз, ду рӯзда мисол ҳамон чизои заказ кардагитон тайёр мере мегире меёре. Ва бо чӣ гуфтанӣ будам дӯстони азиз? ҳамаи ҳамин фаҳмондани ҳамин мисол дар кор қабул кардан, ҳамаш бепул, ҳамаша мисол мефаҳмонем. Анам хел дӯстони азиз, ҳозир и каталоги 10 анам хеле бо чизере ки мисол мехоҳӣ фаҳмидан. Агар ки шумо фарқ надорад кадом давлатда зиндагӣ кардесте, кадом давлате ки мисол шумо заказ кунед, мо ҳамон мисол адресотна шумо мегем, мо мисол ҳамин чиза отправит мекунем ба ҳамон шаҳре ки мисол шумо зиндагӣ мекунед. Осон, ягон кашокаш даводав надорад. Анам хеле дӯстони азиз, имрӯза навори ма
дӯстони азиз, канали навай дастгирӣ кине, подписатсия кине, лайк бимоне. Мисол як аппаи исломитона дастгирӣ мекунӣ, иямне мисол кори хайру савобай. Одамо мисол чӣ коро мекунанд, ки хайр мисол савоб мегиранд. Шумо ҳам як мисол подписатсия кардан, лайк мондан, иам мисол як канали, як аппаи исломиту мисол пешравӣ мешавад, иам савобай. Хайр, дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед. Умедворам, ки наворӣ кардагим ба шумо маъқул шид. Хай чизе ки нофаҳмо боша, чизеро мехоҳед фаҳмидан, комментарияда нависе ё ки дар зери навор рақамома мемонам, занг зане, ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонам. Хайр, то наворҳои оянда.